боришоти зиёди барф ва сард гардани ҳаво дар баландкӯҳҳои ҳисори дараи Қаратоқ барои паррандагону ҳайвонҳои даштӣ мушкилӣ эҷод намуд. бояд гуфт ки дар натиҷаи сардӣ ва бедону хасу хошак мондан баъзе аз паррандагону ҳайвонҳои даштӣ талаф меёбанд. бо мақсади наҷоти паррандагону ҳайвонҳои кӯҳӣ имрӯзҳо аз тарафи кормандони шӯъбаи ҳифзи муҳити зист ва хоҷагии ҷангали ноҳияи Шаҳрнав ба доманакӯҳҳои ҳисори дараи Қаратоқ баромада ҳаёти паррандагонро наҷот медиҳанд. масъулин дар якҷоягӣ корҳои биотехникиро мегузаронанд. дар тобеи муассисаи давлатии хоҷагии ҷангали ноҳияи Шаҳрнав беш аз 30 000 гектар заминҳои ҷангалу бутазор мавҷуд мебошад. ҳамин тариқ дар кӯҳ даштҳо дон ва коҳ партофта шуд, то ки паррандагони муқимӣ аз сармои зимистон ва гуруснагӣ раҳоӣ ёбанд. имрӯз аз тарафи шӯъбаи ҳифзи муҳити зист ҷиҳати беталаф аз сармои зимистон баровардани парранда ва ҳайвоноти ваҳшӣ дар минтақаҳои кӯҳсор корҳои биотехникӣ аз ҷумла тайёр кардани хӯрокдон гузаронда шуд. мана имрӯз аз тарафи шӯъба ба миқдори 150 килограмм рези гандум барои паррандагон умуман дар минтақаҳое ки ғуншавии паррандагон эҳтимолия дорад хӯрокдон ташкил карда шуд. масъулини шӯъбаи ҳифзи муҳити зист ва хоҷагии ҷангали ноҳияи Шаҳрнав дар ҳамаи қитъаҳои ҷангал дар ҷойҳои ҷамъшавии ҳайвоноти ваҳшӣ ва паррандагон хасу хошок ва ҷаву гандум гузоштанд. ин албатта чорабинии охир нест ва дар дораи имконият аз ҳамин бо истифода аз боду ҳавои муносиб мо ҳамин хел чорабиниҳоро ки ҳам вазифаи давлатиамон аст, ҳам вазифаи шаҳрвандиамон аст, мо идома медиҳем. аз дигар шаҳрвандони ҷумҳурӣ низ хоҳиш карда мешавад ки нисбати муҳити зист, нисбати умуман табиати зиндаамон беталаф набошанд, вазифаи шаҳрвандии худро ба ҷо оранду нисбати парранда ва ҳайвоноти ваҳшӣ хӯрокдону шароит фароҳам меоранд. аз рӯи маълумотҳои масъулини хоҷагии ҷангали ноҳияи Шаҳрнав то имрӯз дар доманакӯҳҳо наздик ба 3 тонна хасу хошок ва ҷаву гандум монданд. барои ҳифз намудани паррандагони муқимӣ ва ҳайвоноти ваҳшӣ корҳои биотехникӣ дар дигар минтақаҳо идома дорад.